Абу Али ибн Сино яке аз беҳтарин таърих сохтагӣ дар медицина, ҳамин калимаи медицина аз калимаи мадади Сино пайдо шудагӣ аст, ки ҳазорҳо сол пеш аз ин Абу Али ибн Сино яке аз асосгузори традитсиони медицине ки имрӯз мани шумо мебинем, илми тиб. ҳамин бечора кофир аст гуфтан аз сабабе ки хост ки оператсия карда бинад ки ҳамон касалиҳо ба кадом сабаб касал шуда мурдан, барое ки ҳамин фаҳмаду дигар одамои зинда ба ёрдам кунад ки ҳамин мардуми зинда монанд, зиндагӣ кардан тавонанд. Ба ҳамин сабаб кофир ҳаст гуфта ва я қасди куш кардан ва маҷбур шуд ки буромада буравад. Маҷбур шуд буромада буравад, аз ватан дур мурду бурафт, не ки ҳамин ватан ба дигар нагашт, не ки орзуи ватан қатъи мурду бурафт. Основатель медицины Авиценна. Бо душмани ман чу дӯст бисёр нишаст. Бо дӯст набоядам дигар бор нишаст. ҳар ҳез аз он шакар ки бо заҳро мехт, бигрез аз он магаз ки бар мор нишаст. Если друг мой дружит с моим врагом, то мне не следует водиться с этим другом. Остерегайся сахара, который замешан с ядом. Берегись мухи, которая сидела на дохлой змее. Сино ҳамчун падари тибби замонавӣ ва фармакологияи клиникӣ ба ҳисоб меравад ва Синоро ҳамчун падари геолог низ мешиносанд, ки дар қонуни суперпозитсияи геологӣ саҳми арзанда гузоштааст. чун гуфтем соли 1980 дар деҳаи лаклака афшанаи ҳозира дар шаҳри бухоро дар оилаи тоҷик ба дунё омадааст. падари ӯ Абдуллоҳ олими баобрӯе аз Балх буда дар дарбори подшоҳ кор мекард. номи модараш Ситора буд, духтари ҳокими яке аз вилоятҳои Амири Сомонӣ. хулас дар бораи Сино чанд қадар сухан кунем боз камӣ мекунад. Море слов сокровенного смысла полно. Этот смысл я читать научился давно. Но когда размышляю о тайнах Вселенной, понимаю, что мне их прочесть не дано.